салом ба ҳамаи шумо тамошобинони барномаи Дарвеш. Салом ба ҳама мардуми форсизабон, Тоҷикистону Афғонистону Эрон. Ба ҳамаи шумо салом. ҳозир ман як-ду сухан мегум, шояд ба мардум сахт расад. Ба тамошобинони ҳамин барнома шояд сахт расад. Шояд дар коммент суханони бад бизананд. Шояд мара бадбинӣ кунанд. Лекин ман маҷбур ҳастам ки ҳамин гапа бигӯм. дар ҷомеаи ҳозира ман намедонам ки ин масқара бошад ё ин ки ин як ҳазлу шӯхӣ аст. ҳамин хел сухан пайдо шудааст ки тоҷик бояд бипарад. мазмуни ҳамин сухана ман тамоман намефаҳмам. Тоҷик бояд напарад. Тоҷик бояд аз расму оин, аз фарҳанг, аз таърихи худ бояд бохабар бошад. Тоҷик бояд таърихи худша биомӯзад. барномаи имрӯзаи мо дар бораи шоҳи Кӯруши Кабир, яъне ки шоҳе ки тамоми мардум рӯи дунё мешиносанша ва аз корҳояш, аз таърихаш бохабар ҳастанд. шоҳе ки ба тамоми мардум фарҳанг, сулҳу озодӣ овард. дар якчанд китобҳо хондам, нависта шудааст ки гӯё шоҳи Кӯрушро Томирис кушта бошад ва сарашро аз танаш ҷудо карда дар кӯзаи пур аз хун андохтааст. ва дар якчанд китоби дигар омада шудааст ки гӯё Кӯруши Кабир бо марги худаш аз дунё гузаштааст ё ин ки дар саҳро вафот кардааст. ва якчанд нақлу ривояҳое ҳаст ки аз олими юнони қадим Геродот дар китобҳои худаш навистааст ки Кӯруш яке аз шоҳони бузурги давлати Форс буд ки ба тамоми мардум сулҳ, озодӣ, оромӣ овард. Давлате сохт ки қудраташ беҳад тавона буд. тарҷумаи ҳоли Кӯруш асосан аз рӯи нақлу ривояҳои олими юнони қадим Геродот гирифта шудааст. соли таваллуди Кӯруш маълум нест, вале тахмин меравад ки ӯ дар байни солҳои 600-590 пеш аз милод таваллуд шудааст. Кӯруш бо Касандон, ки худаш аз хонаводаи ҳахоманишин буд, издивоҷ кард ва онҳо ду писар, Комбис ва Бардия ва 3 духтар дошт, ки номи ду нафараш Атос ва Артистон маълум аст. эҳтимол меравад ки номи духтари сеюмаш Роксана ном дошт. Кӯруш дар ҷанг на танҳо марди далер, балки дар муомила нисбати атрофиёнаш низ ғамхор буд ва аз ин сабаб мардуми Форс ӯро падар мегуфтанд. Кӯрушро падараш бо таври шоҳона тарбия кард, чунки маълум буд ки ӯ корҳои бузургро анҷом медиҳад. Кӯруши Кабир кист? Кӯруш писари Комбис аз сулолаи Хахоманишинон ва модари Кӯруш бошад. духтари шоҳи тавонои Мидия Астиак Мандус буд, яъне бобои Кӯруш ин шоҳи бузурги Мидия буд. Кӯруши Кабир кадом давлатеро забт мекард, мардуми ҳамон давлатро озод мегузошт, то ин ки мардуми ҳамон давлат ба расму оин ва ба фарҳанги худашон эмон дошта бошанд. Кӯруш ягон касро ба дини худ маҷбуран даъват намекард. Кӯруш ба ҷаҳониён тамаддун, фарҳанг ва расму оин меовард. Кӯруш нахустин империя дар таърих таъсис дод ки тамоми мардуми форсизабон, тамоми мардуми ҳамнажоди моро сарҷам кард ва давлате сохт ки 200 сол ҳарфи аввалро мезанд ва дар таърих нақши бузурги зиёдро монд, боқӣ монд ба ҳамаи мо. Томирис аз авлоди пешвои скифҳо Ишбакай буд, набираи Мадия. ба гуфти Геродот, Томирис дар оилаи шоҳ Сапаргабис таваллуд шудааст. тақрибан солҳои 530-529 пеш аз милод Кӯруш кишварҳои зиёдро забт кард
унвони ҳокими Осиёро гирифт. Муборизаи аввал ба сардории писари Томирис Сапаргапис анҷом ёфт. Куруш писари Томирисро асир гирифт. Сапаргапис ба ин тоб наоварда худкушӣ мекунад. Рустам, шавҳари Томирис низ дар ин ҷанг аз дасти Куруш ҳалок мешавад. Олими юнони қадим Герадот ин ҷангро аз ҳама бераҳмтарин ва зуртарин номид. Ба гуфти Герадот, Куруш ҳамроҳи лашкаронаш дар ин ҷанг аз дасти Томирис кушта шуданд. Томирис сари Курушро бурида ба халтаи пур аз хун андохта мегӯяд: хун мехостӣ, то поён бинӯш. Гарчанде ки туро дидаму дар набард мағлуб карда бошам, ба хиёнат ба ман андӯҳи зиёд овардӣ, ки писарамро аз ман гирифтӣ. дар бораи қаҳрамониҳои маликаи Масагетон Томирис дар байни халқ ривояҳои зиёд мавҷуданд. дар ҷомеаи ҳозира агар аз таърих ва аз фарҳангу расму оини худат агар пайгирӣ накунӣ, давлатҳои дигар фарҳанги тара, таърихи тара метавонанд ки аз худ кунанд. рӯи ҳамин хотир тасмим гирифтем ки барномаи имрӯзара пешкаши ҳама мардуми форсизабон кунам ва каме бошад дар бораи шоҳи бузург, шоҳе ки қудраташ ба тамоми мардум аён аст. бисёри олимон дар китобошон навиштаанд ки гӯё ки Томирис Курушро кушта бошад. Не, ин дуруст нест, ин хато аст. Куруши Кабир, подшоҳи Форс, фотиҳи маъруфи замони қадим. Вай ба оилаи ҳахоманишинҳо тааллуқ дошт. Падараш пешвои Порсиён, Пасаргада ва аз тарафи модараш Куруш, набераи Астияк, подшоҳи Медия буд. Подшоҳ шуда қабилаҳои Форсро муттаҳид намуд. Лашкари боқувват ба вуҷуд овард, ки дар он хатти асосии лашкарҳо аскарони савора буданд. Куруши Кабир 9 сол дар давлати Форс ҳукмронӣ мекард ва ба ҳамлаи зидди Миср омодагӣ медид. мутаассифона ин экспедитсия барои ӯ фоҷиавӣ анҷом ёфт. худи Куруши бузург дар ҷанг ҳалок гардид. ҷасади Куруши Кабир дар Пасаргада дар қабре дафн карда шудааст, ки то имрӯз боқӣ мондааст. ҳар сол дар солгашти Куруши бузург эрониҳо ба гиромидошти ёдбуд ва эҳтироми ҳокими бузурги Форс аз оромгоҳ дар шаҳри Пасаргада зиёрат мекунанд. соли пайдоиши Куруши Кабир ва соли вафоти Куруш дар таърих ин маълум нест. дар бисёри китобҳояш олими юнони қадим Герадот навишта шудааст ки Куруш дар асри миёна дар солҳои 600 ё ин ки 590 пеш аз милод ба дунё омадааст ва соли вафоташ маълум нест. тамошобинони азиз, агар ягон сухани хато гуфта бошам ё ин ки ягон хатогӣ гуфтагӣ бошам дар ҳамин нақлам, узри зиёд. агар ягон нофаҳмиҳо бошад дар коммент ислоҳ кунен, ҳатман дар видеоҳои оянда хатогиёма ислом. агар ҳамин видео ба шумо писанд омада бошад, тамошобинони азиз, дар коммент нависед дар бораи кадом қаҳрамон ва шоҳони бузурги давлати Тоҷику Форс нақл кунам. ҳатман дар видеои оянда дар бораи ягон шоҳ ё ин ки қаҳрамон ҳатман ягон навори хушрӯ тайёр мекунам. дӯстони азиз, лайк мондан ва подписатсия кардан ва ҳамин видеоро падилид кардан фаромӯш насозед, чунки шувақте ки шумо лайк мемонен, коммент менависен, алгоритми YouTube видеои мара продвигат мекуна ва ман хушҳол мешам, илҳом пайдо мешавад то ин ки ба мардуми мин форсизабон, ба мардуми тоҷику эрону афғон аз таърих ва аз шоҳони бузурги ҳамин давлати Форс нақл кунам, таъриха ба ҳама мардуми форсизабон пешкаш кардам. ташаккури зиёд барои диққататон. То барномаҳои дигар.